салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз мехоҳам барои шумо ана ҳамин канали Бонуи пурҳунари тоҷикро шинос кунам. Канали кулинария аст. хӯришҳо, шириниҳои беҳтаринро баҳри шумо пешкаш менамояд. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам дар омада дар ана ҳамин канал подписатсия кунед, Бонуи тоҷики худамонро дастгирӣ кунед. ин зани тоҷик дар Уфа бо шавҳар ва фарзандонаш зиндагонӣ мекунад. бо чӣ саволҳое ки дар бораи ҳамин зан доред дар комментария дар таги видеош менависен, ба шумо ҳатман ҷавоб медиҳад. дӯстони азиз, ин якум рекламаи ман ҳаст. хоҳиш мекунам аз ҳамаи шумо ки манро ҳам дастгирӣ кунед, ана ҳамин каналро дар омада обуна шуда подписатсия яъне кунед. пешакӣ ба ҳамаи шумо раҳмат. شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلاما على من يشكر لما تذل نفسك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهي وتأمر كريما لما يغمر لما يكسر قلبك قل يا ربي يا غفار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر ما كان البلاء إلا امتحان لصبر عواقب جشع العالم ظاهرة تؤلم وعسى أن تكره الخير دون أن تدرك الأسى یازی گشنن یه آوازه که شیرینک شنن گفتم کامیرا کنه یازی گشنن گفتم از یک تا هوی میکنم شنا. بسم الله الرحمن الرحیم. بیا انا ماشاءالله ای بچه ای انا ازی با یکتای دیگه شه انا ایشه ای دگونیکو اوسیو قطی انا می دگونیکن انا ایش وزیو چشا کفتیسته هر دش بچه های انا بایم انا ایشه مچشا یافت вже آموختشیدن آچه هاشو نمیدونن. انا که با بسم الله الرحمن الرحیم نوبتی انا سفیده یه هزی خدمه مکنم ای اوچه نداره یه اوچهش پرتفتگیه این هم یه اوچهش نمیمونه شیرش بتیه نبینه اوچهش نمیمونه شه نبینه انا که ایره هزی خدم ده انا ای مای و انا می بزا خدم کلان کدگیم دستوش شکستگی tavallid shidagi بود gips karda kalvayish kardim sozish kardim ana ki ila hozir xidam meqapim ana ixi ana maqabdagim sha ya maqabdagim ima ki destasha namitova ina khub desta انا ای هازی تولد نکرده میمونه در ای بین با اون اوجده یک تصرخی کلونه که انا بای تولد نکرده تا انا ای کتی سیتا چهارتا بودن دینه انا می تولد کرد دعاهاتون قبول شد هازی بچه جان شنشان تانتیم انا می دینه تولد کرد ایما همی تایستان تولد شدگی بده همی انا می دینه تولد کرد نه خورده است. از این شکمش سر میکنم تیز میگیرم شکش
Ио чанадура мезананаш. Ана иёш макидестанд гонико мошалло ебне чихен тозаги пашми и хушруги мошалло пашма бине. Здамо бомдод нашде. Ма яқа пидам. Бая дасти дигам камера кадестам. Тамом, сершит. назан мезанай намемона не ҳоли сер нашида мишкамакошон меқапам ки мақсад сахтак бошад значит сер шидага ози сер нашида ози маки деста анами модари қаҳрамон модарам я сета бача кад я таша ширметия ду ташане ана басашаке пистона дакан самакид ана машолошкам сахт да иҷа очирад аёзи да иҷа очирад ана и якмаш тамом уду тамаки дестан ҳози кадом ҳавӣ мекунам ҳози ана ира ана и сиёҳаки хидмаҳовӣ мекунам ина и пари усфедай ҳардуша озида анами мемакунем озида ман меқапам ана мақапидамаш анака и мемака и ба 4 дафъа бо омада ира макиди ия букашидесте и пари удугоникмай амраҳаш ира ман нақапам иёра намемона намондестай магарам телефонма бикушам ба даста биқапам субҳи зебои мо оста оста шурӯъ шудестай и барфа бинед барф боридестай и манзараи аллоҳи меҳрубона бинед аҷоибот ҳавои беҳтарин иншоаллоҳ ирӯз кӯдакура берун мебарам аҷоиб бомдод шуд тоҷикистон боша овози азон биёя одам хеле хурсанд мешавад дар инҷа дӯстони азиз ҳози якта пироги осонак мекунам чанд бор ма дар ҳамин каналам кардагиям рецептиш полни ҳастай нишон наметиҳам дар мо 4 дона тухам сафедиш аз зардиш ҷудо карда кати стакан шакар мезанем баъд инам хали я пиёла кефир я таразри хетил 3-4 қошуқ равған дар инҷа ма хамири вай гирифтагим лағман ҳози 15 минут иста бо як бор дига вай мекунамаш мехелимаш бо меиста баъд лағмана тайёр мекунем ана мехе вай кардам ғавсиша ина мақсад ғавсиш ҳамин қабоят бошада пирока анака дар инҷа формам да камтарак рӯған шакидам дар форма мереземаш ана меха дар форма рехтамаш ака дар духовка мемонем рости гап духовкаи ман духовкаи қадимияй сифрошам рақамошам ҳамаш гум шидагиай ман ҳамихе таваккал бар худо мемонамашу нигоҳ кардан мегирам мақсад тез баланд шава мекушамашу гирон мекунам мекушам ҳар хел ҳамихе хулоса мепазмаш ана инҷа вай мазволаи
лагман ма хелидам бина чӣ хел омад аквай мекунам ози камакаки дига меиста мебурамаш. дӯстони азиз дар иҷа ма вай кардам кукурузни ош камтарак тайёр кардам. саҳар кати бачаҳом хестанд, якташ кукурузни ош гуфт, якташ лагман гуфт. хулоса гуфтам якташа бибирад кунен, ҳардушона ҷангшон шид. дар иҷа ана мехе вай ма тайёр шид кукурузни ошам ака аз паси вай мекунам, аз паси лагман мешам. барои ҳардуш я зирбак баса я зирбак тайёр мекунам. ана мехе зуволам истод, хулоса тайёрш кардам, 15 минут истод, я бор хеле думаш бо я 10 минути дига истод. ака ана мехе камакак тинакакш мекунем вай кати каталка кати, баъд ба қисмҳо ҷудо мекунемаш, ҳамаша як хел борикак ҷудо мекунем. ана мехе чӣ хеле ки дидестен, ана мехе корш беҳад бисёр барои одамое ки якум бор мекунанд беҳад қин метава. баъд омӯхта ки шавен вая осон метава, не ки маззашда гап нест. ҳатман тайёр кунен уйгурский лагман, дар ҳамин интернет бизанен, бовар кунен ҳазор намуд мебирояд. мо дар оила беҳад нағз мебинем, шавҳарам нева, махдам кати фарзандам. ана мехе мекунем ҳамаша барое ки қин нашава. и ҳози дарози баъд мебиёя. барои қин нашиданаш аймобайнаш бо ана мехе мебирем, ихе осонтарак мешава. ана мехе ҳамаша ана мехе вай мекунем. ба дастомон тинук мекунем, дар рӯи ҳамо усталикоримон, дар болои устал мекунем, тахта мекунем, дар болои чизе ки дорен шумо. камакак вай мекунем. ози як пиёлача дар руған мегирем. хулоса ҳар як боре ки ҳами зуволае ки гирифтем, руғани бисёрам кунем, удобни мешава. Камкам дар ҳами дастмон молида ҳамаша як хел руған кати ана михали чӣ хеле ки дидестен ана мехе мекунем. ҳамаша ози ма амихе вай мекунам. тайёр када қатора када мемонам. баъд дар болош ягон салафан печонда мемонем, штоби вай нашава, болош қоқ нашава. қоқ шава безе мебиёя. ҳатман ягон килёнка кати пӯшонен. ана мехе ҳамаша тайёр кардам, ака мепӯшонам меиста. дар иҷа пироки ма тайёр шуд. бачам беҳад бесабрӣ кардестай. ҳамихе тез гирифтам буридам ки успет кунам ҳамашта. ҳамихе мулоимаки хушрӯ омад. дӯстони азиз, хулоса ҳамаша ҳамин интернет уйгурский лагман бизанен, ҳамаш мебурояд ки чӣ хел тайёр кардан дар кор. ҳамаша ин мехе якта ба даст тинук мекунӣ, баъд дар оби ҷӯшомадагӣ 2 минут меҷӯшонӣ. ҳози ма ана миқаша тинук кардам. хулоса як лав оста корш беҳад бисёрай. агар ма ҳама ира камера кунам ба фикрам ки чун чанд қадар минут мешавад, дига ҳеҷ ка тамошорам намекунам. барои ҳамихе кӯтоҳакак мефаҳмонам. ҳози ана мехе борикак шон кардагиям. ёра бода дастам то додар бо тинук карда, баъд дар оби ҷӯшомадагӣ 2 минут вай мекунем, мепазем. як бор уйгурский лагман ма кардагиям. дар ҳамин каналам қариб ки ҳамаша камера кардагиям. дар иҷа барои зербакаш дамо дар кораи гӯшти болгарский ва чеснок, капуст, не ки мо капуста ки нағз намебинем, капуст намеандозам. ҳама инами гӯшти болгарӣ анам хали дарозак реза карда ҳамаша жарид мекунем. иҷа кӯдакома берун бировардам. ина Фотима. соат мода 1 шудесте. то намози пешина камтар иёб гарданд, боз медорумшона. ишта иҷа яма кадай бахча. у Мустафоша замин намебардора. Мустафо, фурай иҷа.
лидиянкошуна бировардиян ки мо вай мекунем. Кататса мекунем, да иҷа нест охи ҷое ки ё кататса кунад. Ана ки ё бозӣ мекунанам, ма вай мекунам. Ма гӯспандом да каҳ мекашам ай пеш дарозам. Каҳошон тамом шуда. Фатима? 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 Ой, тигнеса кукука. Тигнеса кукука. мо ай берун омадем. Авқотаку ана мехе тайёр. Ҳамашама кашидам. Дӯстони азиз, ана мехе лагмани ма тайёр шуд. Уйгурский лагман. Пирокам уже нимша кудако хӯрдан. Иҷа кукурузни ош кардам. Ишам ина тайёр шуд. Ана ки мо обед мекунем, дӯстони азиз. Дастгирия фаромӯш накунед. Бисёриҳо ана видеоро тамошо мекунанд, лекин намефаҳманд подписатсия чияй. Дӯстони азиз, ҳамон подписатсияе ки ба рангҳои сурх навистагӣ, аз шумо хоҳиш ҳамонро зер кунед, обуна шавед дар канал, зангулачаш кати зер кунед аз видеое ки нав ма мепартом, чтобы бо хабар бошед. Дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон. Миннатдори бепоёни хидмат ба ҳар яки шумо баён мекунам. Дӯстони азиз, худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад. То видеоҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед.